накарда бошӣ, гӯ ки қасам ба Аллоҳ, ман на дохил шудам ба на пеш шуда пушт, на наздик шудам, валлоҳи биллаҳи таллоҳи, Аллоҳ лаънат кунад мана, гӯ мо ин масъаларо маҳкам, мо ин масъаларо маҳкам. Монам қасамша гӯш мекунӣ, чӣ қасам хӯрдагия? Ва лаънати Аллоҳ ва лаънати фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки агар ман ин духтар, ки Нигора ном дорад, ин аз пеш ё ки аз пас расида бошам. Ғайр аз ин, лаънати Аллоҳ ва фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки ман дар ҳаётам агар зино карда бошам. Ғайр аз ин, лаънати Аллоҳ ва фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки ман дар ҳаётам агар зино карда бошам. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام.